майдатарш набуд. дайхи иншоот ба оталаву гардсуз кор пеш намеравад. ята фатирмазкаи рӯғанӣ бикунем бизананд коригаро дивайной кор пеш биравад. ин фатирои очагӣ не, фатирои момагиай. фатир бояд гарм боша ки ҳамин маскара ол кунад. ин фатири мо ханакай маскаи хонагӣ. асосан ира ба ҳами кафгири чӯбӣ майда синӣ баки бисёри бада ира намешава ба кафгири чӯбӣ када барами боира бо махсус кафгиро дорем. фатирмазка тайёр шид. бисмиллаҳ. фатирмазкара мепечонем. Alhamdulillah. Tajikistan